Ассалому алейкум дӯстони азиз. Созед назед саломатиҳои ҳамаи шумо хубай. Тамошобинони азиз, имрӯз ма барои шумо беҳад куртои фасона нишон медиҳем. Турецки инчунин распродажа ҳастай. Аз бозори Корвон ҳаштум дарвоза тарафи Тилло бозор. Бинед аз дарвоза ки ворид гаштед тарафи дасти чап. Ина баъд аз нами сумкафрӯш, анами дасти чап диден? Иҷада духтарако ҳам куртои хушрӯ распродажа кардагиян. Аҷоибо двойко ҳастай. Ҳамаш туркӣ. Мана ино чанде? Ина тамошобинони азиз нигоҳ кунен. Ами юбкаву курта барои сатрбанду беҳад хушрӯ мебиёяд. И стил 300 сомон. Ҷудогона мешава фурӯхта? Аҳа. Айё чанд сомон? Анаи комплект 250 брукушкати мешава туркӣ. Иноям 250 тоза турецкия духтарако двойкоҳо. Ина брукои ҷудогонаи туркӣ агар каседа дар корай. Аҳа 80 сомон. Марҳамат. Ана инаи но ҳастанд. Тоза турецки рубашкоҳо. Рубашкои фасон 160 сомони духтаро. 130 сомони наи намудо. Куртакои фасон. Ози ма дигар намудошонам нишон метавам. Боршон бисёрай. 160, 130, 120 хулоса ҳар хел нархай. Бо ҳамаш расветка доранд духтарако. Биёен аз пеш як маротиба бинен. Ира бинен чӣ хушрӯакан. 150 сомон. Ана ино чандиян? Не. Ана ин 450 сомонаҳо аксияшдагияй 350 сомони духтаро. бори дигар такрор мекунам. Наворе ки ҳозир дида истодаен аз бозори Корвон тарафи Тилло бозор ҳаштум дарвозаро навкушодагиян духтаро. Ҳамин ҳаштум дарвоза дар омаден тарафи дасти чап. Дуюм қатор ҳисоб мешава. Якум ряди магазинҳои шишагӣ, баъд мешава ряди нулевой, якум ряд, дуюм ряд ҳисоб карда бидроен. Ҳамин саршавии рядай, баъди сумкафрӯшо. Ана куртакора бинен чӣ хушрӯ. Ино аксияда 150 сомонӣ бори турецки беҳад стилакҳои фасон. Аз пеша материалошон хушрӯ. Духтаро мана 5 ранг дора. Размеро чӣ хела? Стандартный размер, без размер неян 150 сми. Ана ям фасонча. И чанд сум? Ина куртои хушрӯра аксияда 350 сомонӣ кардагиян. Ана и чанд сумай? Двойкаи фасон. Ина 250 сомон. Абаяви як дона монда. И 450 сомон буд. Барои ки ман як ҷода навор карда будам духтаро. Ҳамин намуд 450 буд. Ана ино 350 чанд ранг доранд. Беҳад хушрӯча. Курто материалошда гап нестай. Мана ҳозир аллакай сезони ҳамина омадистанд духтаро бинен. Чӣ фасон 350 сомон. Иҷада спортстилам ҳастай. Иноям ҳамин нарх. Ана ин 350 сомонӣ нигоҳ кунен. Чӣ хушрӯай. Размеро ҳастанд. Расветка 6 дора. Ҳамин спортстил чун 6 расветка дора. Мана инаи рангои ҳамин куртои дарози спортстил. Мана духтарако аз пеш ки омадед бинен боварӣ дору маъқултон мешава барое ки сифатшонам хушрӯвай. Вай хеле чизои духтои необычни ҳар ҷуда нест духтаро. Медонам ки баъзе шумо мехоҳен ки як чизе дошта бошен, ҳеҷ ки надошта боша. Ина двойка дорам турецки. Аҳа 180 сомон турецки двойка духтарако чанд ранг дора? Ям 180 духтаро материалошда гап нест, бовар кунен. Аз пеш ки омаден мебинен. Инҷада бо дигар фасоно ҳаст. Ё чанд? Ино 200 сомон. Ана ин намудаш 200 сомон ҳамроҳи брюкшай.
6-7 ранг дора 200 сомон. Ана вайош боша 180 сомон буд. Инош чанд? И буд дига модель. 230 сомон ай барои кадаш дароз будам. Аха. Ана 230 сомон. Аха. Беҳад хушрӯ. 230 сомон дидед? 5-6 ранг. Ино чанда? Ё 250 сомон. Ана 250 сомони. Ино бо дарозан аз ино дам ва ё дарозан духтаро ҳамроҳи брюкошон. Касе бе брюк мегира 180. Фаҳм. О, хушрӯ. Ина духтарако брюкошон дам гап нест. Хучонам бовар кунед хушрӯай. Инстаграм да реклама мекунам ана мифасоноку. Қиматай ана иҷада бинед. Арзон духтаро биён бозори Корвон. Тез бо ино бор мебиран, тез аксияҳо мекунанд. Мана болора дидед аз анамин ранго. И чанд сом? 150 сомон. Сабукакай духтаро. Мана 150 сомони метавонед амхе туникои фасона гирен. И тарафа бинен ҳамаш туника, рубашка, кардиган ҳамаи чи ҳаст. Ино чанд соми? Рубашко 180 сомони будай духтаро. Аям чанд рангай. Мана ай бола ҳамаш 180 сомай рубашко. Духтаро ино тоза турецкиё 180 сомони. Марҳамат. Метавонен биёен аз пеш бинен. Ҳами хитон пушдаги амина я кардиган барин метавонен пушен аз болои курта ҳам сабукакай ҳам хушрӯвай диден. Инам ино без размер неян? Аҳа, размер доранд духтаро ҳамаш. Мана дидед ҳамаи ҳамин боло 180. Анаи двойко. Ино чанд? Ана 350 и дароз бо дигар хел фасонош. Аҳа. Хадашон дароза кати брукошон 350. Ана ин намудаш бошад 300 сомон. Бо арзон меша. Албатта омада аз номи канали мо гап занен ҳама борошон бо скидка мешава. Ана двойкоҳо омадагиай абая кирта. Ҳа, киртаи тагангиш ҳам остинаш дарози хушрӯи ҷидогона метавонед пушен. Чандай нархаш? духтарако двойкаи фасона дидед абаяву анамихе вай кирта 250 сомон. Мана ҳозир бо як чизи хушрӯи дига нишон метим. И кардигана я? Кардигана бинен асени висени 450 сомон да метиан 550 сома бура. Хулоса аз ин сиёҳ рангам доранд. Метавонем ки аз сиёҳшам гирен.